пешко бародаро моменте меша дар хонатон ки мисол переключателтон месӯза ана дига ягон роҳ надоре бояд ҳами тена срочно ягон меҳмон омадагай бояд прямой кунед и тени мечта мо акида дарим мечта нишон надодаимо ҳамихе нишон додаем ки шумо да осонтар хубтар шава шнуртон дта дора мисол иҷа сета ҳай намедонед чӣ кор кунед савол ина мехоҳед қусокчара гирем ина ина мегӯё ина нигоҳ кунед ина се дона шумода фишка дар кор меша ина бе ҳамеам иноиш миштарам айниё мебре давомушдам хуш мекунед ина нигоҳ кунед пештар куд чтобы мардам хушрӯ бина хушрӯ тофтиста ина кусокчае ки гуфтум ина инаиш дар иҷа тайёр мешавад ина дидем уже это ина як нӯшкии дигар сеташи мақсад хушрӯ аҳамияте важниш дар ин миҷаҳад якташ дидед тоққа омадага аиш просто перемичка давед вақте мештара чапана мекунем плитара ами яктага дар ини мобайн мебиёяд як ду се ҳатман инами дазане инами яктагара да иш зани сис гар мекуна бо а вақте ки ҳамия дар ина мобайн монде пештар хушрӯ бина штофтиса ина дутта ина дидем ина мехед бояд ҳамин чиз полни прамой меша ина шнур якташ дар ин мобайн ята даиш аиш перемичка анами чиза хушрӯ бикунем полни прамой меша ина времени ки когда мисол хона меҳмон мебиёяд яке месӯза ҳамин рӯз ки ҳадаҳаи саросимаи мисол пеш ҳамсоя намери ҳамин чиза дар хона хитон мекунем инами хек инами қакорай барои прамой барои савол додан ки чӣ хел прамой кардан дар корай ана инами прамой инами хе мешавад полни тен сиб сирх мешавад авқота ки пухтан мисол метавонӣ бикшеш то мисол як меҳмона ҷавоб додан то як мисол яке шавда мешавад ай сар бо ай қафои корбор бо ранги культурнида бо бармегардониш хоб ҳамия аҳамияте гуфтум ҳамира бифаҳмон то раҳмат ки барои савол доде раҳмат ки мисол ҳамин чизро гуфте ки ҳамия бифаҳмон ина мо ҳам фаҳмондем ай шумоам дар мо як раҳмати дигар зинда бошед хайр раҳмат канали мо хорикнавард саломат бошед